одамое ки бурсулёз гӯш кунедон пеши духтур равед мегӯд укоҷон гову мепоед ё ки мол мепоед мегӯд чиба ки аз гову мол буз амин чизо мегузарад да. Якта уком занг зад акои ғуломҷон камака гӯш оварда хӯрдем касали бурсулёз пайдо кардем. Гуфта зиқ шудод ҳечи зиқ нашав додарҷон худо хоҳад пешгирӣ кунедон гузашта набравад 1 моҳ 2 моҳ ва 1 сола мерад да. барои ҳамун агар шумо касали бурсулёз дошта бошед янтоқ аст ку гапи Рустам табиб тошкан ба табиби бақувват янтоқа чой карда хӯрда гардед 1 рӯз 2 рӯз не 10 рӯз 20 рӯз 1 моҳ янтоқ чой хӯрда мегардед худо хоҳад бурсулёз аз шумо дур мешавад иншоаллоҳ. как чои кабута як тараф монеду янтоқа биёред ай решаш таги решашам хушк кунед майда кунед шушта тоза карда халта ба монед камака чой бори хӯрда гардед организм шамоланиш руда пуда ҳама хунукзадаҳоя мебирорад одамои геморрой зур мешад. янтоқ чойро бисёр одам писанд намекунад як хорда як янтоқда мегӯд лекин фоидаи вай чоя фаҳмад ку одамое ки занакое ки хомила дорад ку агар касали бурсулёз бошад хомилаш меғалтад мегӯд табибои Ӯзбекистон бо температура одамои бурсулёз температураш 39-40 амин хел температура мекунад намефурод буғумҳо дард мекунад почко дард мекунад саро дард мекунад асабо вайрон мешавад дил заданам дига хел мешавад. барои ҳамин эҳтиёт мешитон бурсулёз фаҳмидедми пеша гиретон янтоқ чой бо сабзи карама шарбатша хӯрда гардед ваям чизи зурай. агар не мо намехоҳем ин хел чизои табиъра гӯед тайёр шумо ба хони Рустам табиб меред Тошкент Чирчиқ 1 микрорайон 53 дом 6 комната меред барои бурсулёз тайёр гиёҳҳошон ҳаст гирифта вай гиёха хӯред худо хоҳад нағз шудед ку ману Рустам табиб қаҳромон табиба дуо мекунед. ман тавсияи бепул тавсияи осона гуфтам адресҳои Рустам табиб номер телефоншон ба толка ӯзбекӣ русӣ медонад тоҷикӣ намедонад аз рӯзи душанбе то ҷумъара кор мекунад. Тоҷикистон ҷони дилам ватанам ҳама вақт ба пеш одамое ки бурсулёз барои кунедон Тоҷикистон Тошкан ба наздик бошед равед Чирчиқ ба пеши Рустам табиб ғуломҷон 93 рӯи кард гӯед бо шумо ба скидка ҳаст арзон мекунад гиёҳотон агар гиред таъсир накунад до и после анализ ҷавобаша мебинад пулатона гардонда метиҳад. ғуломҷон 93 ва Рустам табиб.